салом алейкум бародарои ҷон, созен хубен, саломатитон хубай? бачаҳои чай ҷон, амиқа мо меҳнат мекунем, азоб мекашем, видео мекунем. ай ҳамаатон хоҳиш мекунем ки ҳами меҳнатҳои моро баҳо биден. охи ҳами я лайк бо бодӣ я буҷақенеш ҳичи гапе не. баъд як чиз дигар ки ҳами видеои моро дар историяҳои имотомонен. охи бародаро ҳами хуб расмотро бигира, мисол шавқи мо ҳамон қадар бисёр мешавад, тез видео карда курсе ба шумо нишон медиҳем. бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо 1000 рубли русӣ. бародарои ҷон, хеле ки медонен имрӯз 14 апрелай, соат 6:46 ба вақти Москва. 1000 рубли мо 150 сомон, доллар 12 доллару аз 1 евро 11, курси туркӣ бошад 176 лира, курси ӯзбекӣ 137246 сумми ӯзбекӣ. бародарои ҷон, хоҳиш мекунам лайка ёд набарен. моҳи шарифи рамазон якбори дигар муборак бошад.